салом дӯстон, Дани Алвес собиқ дифоъгари Барселона 4.5 сол ҳукми зиндон гирифт. Муҳорибаи нави Алекс Перейра бо Ҷамол Хил дар UFC 300. Барселона дар 11 бозӣ ягон ғалаба надорад. Ҳама ин ва дигар хабарҳо дар нашри имрӯзи барнома. Дастаи Тоҷикистон дар мусобиқаи бозиҳои оянда игри будушева ширкат мекунад. Он аз 21 феврал то 3 март идома хоҳад кард. Ин мусобиқаи нави ҷадид дар маҷмӯаи намоишгоҳи Экспо Қазон мегузарад. Бозиҳои оянда як мусобиқаи бисёр ҷузъии варзишӣ буда, ин намуди бозиҳо бори аввал ташкил ва гузаронида мешавад. Ширкаткунандагони ин мусобиқат ки шуморашон беш аз 2000 нафар аз саросари ҷаҳон аст, дар 21 намуди бозиҳои ҷисмонӣ, зеҳнӣ ва виртуалӣ байни ҳам рақобат хоҳанд кард. дар ин бозиҳо аз Тоҷикистон 35 варзишгар иштирок мекунад. дар маросими ифтитоҳи бозиҳо дар Қазон раис ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон низ ширкат дошт. ӯ ба забони тоҷикӣ баромад кард. пеш аз ҳама ман худи ташаббускор ва пешоҳанги ин чорабинии сатҳи ҷаҳонӣ президенти кишвари бузурги Россия, дӯсту бародари мо Путин Владимир Владимировичро ва ин чорабинӣ табрик мегӯям. ба он кас саломатӣ ва умри дароз орзуманд ҳастам. дигар ба тамоми варзишгарон, иштироккунандагони, намояндагони ҳамаи кишварҳои ҷаҳон аз ҷумла Тоҷикистон муваффақият ва пирӯзӣ мехоҳам. саломат бошед. дифоъгари собиқи бошгоҳи Барселона Дани Алвес ба муҳлати 4.5 сол равонаи зиндон шуд. Мақомоти Испания ӯро дар таҷовуз ба номус айбдор мекунанд. қобили қайд аст ки чанд моҳ пеш мақомоти прокуратура барои футболбози бразилӣ 9 соли зиндон талаб карда буданд, аммо бо ҳукми ниҳоии додгоҳ ӯ ба муҳлати 4.5 сол равонаи зиндон шуд. аз 5 то 7 феврал дар Испания баррасии парвандаи пурсарусадои собиқ бозингари тимҳои Барселона, ПСЖ, Ювентус ва мунтахаби Бразилия Дани Алвес вобаста ба айбномаи таҷовуз ба номус оғоз гардида буд. ба қавли додистонии Испания охири соли 2022 футболбози бразилӣ нисбати як духтари 23 сола дар яке аз марказҳои дилхушии шаҳри Барселона таҷовуз ба номус кардааст. Алекс Перейра, яке аз қаҳрамонҳои ташкилоти UFC, мегӯяд аз аввал баҳри муҳориба бо Ҷамол Хил дар сабқати UFC 301 дар Бразилия омодагӣ мегирифт, вале чанд рӯз қабл аз UFC барояш занг задан гуфтанд ки ӯ дар сабқати асосии UFC 300 ба октагон хоҳад баромад. тавре худи Перейра мегӯяд ин пешниҳод барояш хело писанд омад, чун муҳориба миёни Алекс Перейра ва Ҷамол Хил хело диданӣ хоҳад буд. ҳамчунин ба ҷуз аз муҳорибаи Перейра бо Хил 8 муҳорибаи дигар дар ин ташкилот доир мешавад. Алекс Перейра мегӯяд бо ташкилоти UFC муносибати хуб дорад ва аз дастгирии онҳо хело миннатдор аст. бояд ёдовар шуд ки собиқ қаҳрамони UFC дар вазни нин вазн Алекс Перейра яке аз шинохтатарин варзишгарони ин ташкилот буда, дар корномаи шахсияш 11 ғалаба ва танҳо 2 мағлубият дорад. сармураббии дастаи Бавария Томас Тухел ки тобистон дастаро тарк мекунад, ба кор дар Англия таваҷҷӯҳ дорад. мутахассиси олмонӣ ба дастаи Манчестер Юнайтед таваҷҷӯҳ зоҳир кардааст. қайд карда мешавад ки Тухел мехоҳад пас аз тарки Бавария танаффус бигирад, аммо омода аст агар сармураббии Манчестер Юнайтед Эрик Тен Ҳаг аз кор барканор шавад, аз тасмими худ даст кашад. шаҳрномаи мутахассиси ҳолландӣ то тобистони соли 2025 амалӣ мекунад. ба иттилои манбаъ Томас Тухел бренди Old Trafford ва варзишгоҳи анъана ва имкониятҳои молиявии Манчестер Юнайтедро дӯст медорад. бояд ёдовар шавем ки Бавария бо 50 имтиёз дар зинаи дуюми Бундеслига қарор дорад. Манчестер Юнайтед бошад бо 44 имтиёз дар зинаи шашум. ин буданд ҳама хабарҳо аз ҷаҳони варзиш. то барномаҳои дигар.